вохӯрии корӣ ба як рӯйдоди муҳим табдил ёфт дар минтақаи югра филиали ташкилоти ҷамъияти сипарони ваҳдат таъсис дода шуд намояндагони маъмурияти шаҳри сургут ва ҳокимияти давлатии тоҷикистон ҳамкории минбаъдаро мавриди муҳокима қарор доданд самти асосии он то ки ҳамагон дар фазои сулҳу созиш зиндагӣ намоянд қайд намуд иҷро кунандаи вазифаи шаҳрдори сургут сергей жирдёв дар шаҳри мо намояндагони зиёда аз яксаду бист миллатҳои мухталиф зиндагӣ доранд вазифаи асосии маъмурияти шаҳр аз он иборат аст то ҳама дар фазои дӯстиву рафоқат ҳаёт ба фаъолият намуда ҳамроҳ шаҳри сургутро тараққӣ диҳем мо ҷонибдорони ин гуна ташаббусҳои ҷамъиятӣ ҳастем вақте ки мардум муттаҳидшуда дар ҳаёти ҷамъиятии шаҳр иштирок менамоянд чунин иқдомро мо доимо дастгирӣ хоҳем кард сипарони ваҳдат акнун чунин номгузорӣ шудааст ташкилоти ғайритиҷоратӣ буда собиқадорони низоҳои дохилии тоҷикистон аз ҷумла он нафаронеро ки дар ҳифзи сохти конститутсионии кишвар баъди пошхӯрдани иттиҳоди шӯравӣ солҳои 1нд 1н7 иштирок намуда сарҳадҳои давлатиро муҳофизат мекарданд муттаҳид месозад бозоралӣ азизов роҳбари ташкилоти ҷамъиятии сипарони ваҳдат ҳадафи мо пешгирӣи ҳизби салафия ҳизби таҳрир ва терроризм мебошад вазифаҳое ки дар оиномаи ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳамин бобат қайд карда шудааст мехоҳем дар шаҳри сургут низ ҷорӣ намоем намояндагони ташкилоти мазкур дар минтақаи югра собиқадорони амалиётҳои ҷангиро оид ба имтиёзҳо дар ҳудуди федератсияи россия ва инчунин ҷумҳурии тоҷикистон хабардор месозанд масалан барои иштирокчиёни низоҳо дар бахши андоз имтиёзҳо барои тарҳҳои нақлиётиву амволҳо пардохти иҷтимоӣ ва як қатор дигар ҳуқуқҳо вуҷуд дорад эминҷон абдуллоев роҳбари филиал дар шаҳри сургут шаҳрвандони федератсияи россия дар айни замон ва шахсоне ки шаҳрвандии дугона доранду дар ҳудуди минтақаи автономии хантимансиск зиндагӣ мекунанд имконият доранд ба ташкилоти мо воқее дар шаҳри сургут муроҷиат намуда маълумоти бештар бигиранд ҳангоми дастрас кардани ҳуҷҷатҳои лозима онҳо ба ҷумҳурии тоҷикистон равона карда мешаванд ва барои ин ашхос шаҳодатномаи махсуси иштирокчии амалиётҳои ҳарбӣ дода мешавад боло зикршуда метавонанд ба сӯроғаи шаҳри сургут хиёбони набережни чор б ба маркази фарҳанги тоҷикон ваҳдат муроҷиат намоянд мас дар ҳамин бино ташкилоти ҷамъиятии сипарони ваҳдат ҷойгир шудааст намояндагони ин марказ худашон маҷмӯи ҳуҷҷатҳоро ба тоҷикистон равона карда барои ҷамъоварии онҳо кӯмак мерасонанд насими абдуллозода нодири насимзод паёмирӯз